саломи пур аз меҳру муҳаббат нисори шумо дӯстони азизи мухлисони гиёмикадр бодо. имрӯз мо дар боғи фарҳангии фароғати устод абулқосим фирдавсӣ қарор дорем ва имрӯз мо мехоҳем ки бо ана ҳамин сайругашткунандагони ана ҳамин боғ як суҳбати озод намоем. И тарафгардон ана вай ҳунарманд нест, ҳунарманд ана вай ҳунарманду гардон мере пеш мере. ассалому алайкум. ин камера тайёрӣ? О ака салом алейкум ҳунарманди ҷавони театр Сангали Кулухович. саломат бошед. Ташаккур. имрӯз мо мехоҳем ки бо шумо як суҳбати озод намоем, агар иҷозат бошад. албатта марамат мо ҳунарманду тайёрем ҳама вақт. ташаккури зиёд, зинда бошед. саломат бошед. мо мехоҳем ки як суол ба шумо диҳем, посухи ана ҳамон суолро аз шумо гирем. марамат мо тайёр, мо омода барои савола ҷавоб додан. мо шуморо медонем ҳамчун як ҷавон ҳунарманд дар театр ҳамеша фаъол ҳастед. саломат бошед додам. шумо барои чӣ ки мо фақат ҳамин театр барномаҳои шуморо тамошо мекунем ки шумо бисёртарги роли курро яъне нобиноро дар театр бозӣ мекунед. оя ҳамин ба шумо маъқул аст ё ки ана ҳамон мухлисон инро талаб мекунанд? дар ҳақиқат дуруст қайд кардед бародари азиз албатта. ки ман бештар роли нобиноро бозӣ мекунам дар саҳнаи театр. чаро? ростига ба ман ягон мухлисам нагуфтааст ки ин ролро бозӣ кун. рости гапро гӯям ба худамам писанд нест ҳамин роли нобино. барои чӣ хай шумо бозӣ мекунед? рости гап ҳар вақте ки ман ба саҳна ворид мешавам намехоҳам ки толори холиро бубинам.